қабри Сайдакбар Сайдуфи 50 сола, афсари кушта шудаи Русия дар ҷанги Украина. ҷасадашро рӯзи 17 март чанд афсари пойгоҳи ДС-1 Русия ба зодгоҳаш деҳаи Тӯдабоёни ноҳияи Ҳамадонӣ оварданд. Ёр Муҳаммад Саидов, раиси деҳаи Тӯдабоён ва бародари Сайдакбар гуфт, ки ӯ солҳои пеш шаҳрвандии Русияро гирифта дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҳамон кишвар хидмат мекард. ӯ бо даъво мегуфт, ки хонаводаи онҳо аз соли 1992 нони Русияро хӯрдаанд. Будаст дар насибаш ҳами хел шуд. Мо бародарон мегӯм, ки мо ай давлати Россия нону намак хӯрдагем, ай 92 тараф хӯрдагем. Дорем мо нисбати мисол давлати Россия ягон нафрат ҳам надорем, дигар дига надорем. Пожалуйста, ина бо гуфти гапҳо агар тавассути ҳами ҳукумати Тоҷикистон бихоҳам, бо мо нимерем служид мекунем бе проблема. ҳамдеҳагони Сайдакбар Сайдов нахостанд дар назди дурбин суҳбат кунанд. онҳо дар суҳбати ҳузурӣ аз ӯ ситоиш карданд. гуфтанд Сайдакбар 3 духтар ва 2 писар доштааст, ки ҳамагӣ дар Русия зиндагӣ мекунанд. ҳамдеҳагон гуфтанд, ки тибқи хабарҳое, ки ба гӯши онҳо расид, Сайдакбар рӯзи 7 март дар Украина кушта шудааст. раиси ҷамоати чӯбеки ноҳияи Ҳамадонӣ гуфт, Сайдакбар кайҳо шаҳрванди Русия шуда буд. ҳамроҳи ҷасади Сайдакбар Саидов, афсарони пойгоҳи ДС-1 Русия ҳамчунин ҷасади Рамазон Муртазоеви 38 соларо ба ноҳияи Ҳамадонӣ оварданд, ки ӯ низ дар ҷанги Украина кушта шудааст. ин ҳам ҳавлии падари Рамазон аст, ки мардум фотиҳахонӣ омадаанд. падари Рамазон хостори суҳбат буд, вале бародараш нахост падар дар бораи писари фавтидааш суҳбат кунад. ноҳияи Ҳамадони собиқ Московский дар ҷануби Тоҷикистон бо вилояти Тахори Афғонистон ҳам марз аст. то соли 2005 марзи ин ноҳияро бо Афғонистон марзбонҳои рус нигоҳубин мекарданд. аз ҷанги Русия бо Украина 27 рӯз сипарӣ мешавад. дар як феҳристи нерӯҳои Русия номи наздик ба 6000 нафаре омадааст, ки аз Осиёи марказиянд. дар бораи наздик ба 100 нафари онҳо гуфта шудааст, ки зода ва парвардагони Тоҷикистонанд.